сафоратхонаи Турсия дар пеши ватанай бародарон. Ташаккури зиёд тиҷораткорони бозори Корвон. Ҳамаш обуфай. Ҳазор раҳмат мегӯем ки ҷамъ кардиянд. Салом бародарои азиз, дӯстои қадрдон. Бузургҳо гуфтагиянд ки ба дасти ростут хайр кардӣ, дасти чапат дарак наёва. Ман шуморо барои чӣ нишон медиҳам ки касоне ки хайр карданиянд куҷо барованд, куҷода мақсад бисупоранд. Ташаккур мегӯям ба бародарое ки дар бозори Корвонанд, тиҷораткорои Корвон. Ҳазор раҳмат барои мусулмонон ки хайр карданд. Ина мақсад ҳамаш обуфай. Ҳазор раҳмат мегӯем ки ҷамъ кардиянд. Ташаккур, ака ном ба ном намегирем. Ҳазор раҳмат. Мо бояд мусулмонҳо дастгири ҳамдигар бошем. Барои ҳамдигари мо. Ина барои Туркия. Барои бо Сурияш ба фикрем ки адилна ҷамъ кардистиянд. И барои фақат Туркия. Ина қаҳри ҷамъ мегӯем, мошина бор мекунем бародаро. Ина ҳамаш обуфай бачаҳо. Занонаву мардона, кӯдакона ҳамаш ҳастанд. Инҷоро бародаро ҷамъ кардиянд. Ҳазор раҳмат. Бо ма мебарам дар чӣ мемонам дар ҳамо чӣ мегӯям посолствои Туркия, сафаратхонаи Туркия мерем ози бародаро. Ҳазор раҳмат бачаҳои Корвон ва касоне ки хайр мекунанд пеши ватанай ку рӯпарӯи Садбарг поёнтарак ватан мешавад. Ҳамонҷода посолствои сафаратхонаи Туркия. Якҷоя мерем, бо бародаро ҳастанд, месупорем. Хайре ки шумо мекунед, худованди бузург барои ӯ дунётон бошад. Аллоҳу акбар. Рафтан мегирем бародаро. Мега ҳар рӯзи худ бипурс, агар мардӣ ки имрӯз чӣ хизмате ба мардум кардӣ. Ҳамин саҳари рости га байхо хестам мада бародарои Корвон занг задан ки тиҷораткорои Корвон бародарон занг задан ки мо ҳам мақсад фақат обуфу мақсад ҷамъ кардем барои модаро, барои кӯдако чӣ кор кунем. Ина мо маслиҳат пурсидем ай ҳама бародаро, ай рафиқҳо. Сафоратхона мебарем, ҳамун обуфое ки ҳаст мошина бор мекунем мебарем, бо мо шуморо ба навор мегирем, нишон метум ва барои иқама нишон метум бародарои азиз ки касоне ки хайр мекунанд ҳамун сафоратхона мебаранд, месупоранд. Иншоалло ки чун рӯй мекунанд мебаранд. Боқӣ сарбаланду хонобод бошед, рафтан мегирем. Чизе ки ма чишид ман ба навор гирифта шумода нишон додан мегирем. Меред. Ташаккури зиёд тиҷораткорони бозори Корвон. Шумо мада бовар кардед. Ман ба Худо қасам мехӯрам ки ба боварии шумо сазовор бошум. Худованд ҳамамонда адлу инсоф бития, ризқу рӯзимон бита, баракатмон бита. Хайре ки мекунем, қадам мезанем барои хайр, Худованди бузург дар номаи амолмон навишта бигардонад. Зиндаву сарбаланд бошем. Ҳазор раҳмат. Тиҷораткорои бозори Корвон. Худованд давлати дунёро бозам дар тори сартон бирезад. Зинда бошем. Ина бачаҳо бо иҷода мақсад попшои занонаша бобор кардем. Рафтестем. И барномаро ман мепартом, бо мерем дар посолство. Бо ма уҷара ба навор мегирам, мепартом. Рафтан мегирем. Худованд ёру мададгори ҳамат. Ана дӯстони азиз, ба кулли ҳамватанон ва ғарибони дар шаҳри Москва буда. Ба шумо тавсия метавом ширкати Муҳиддина, марҳамат ина рақамошон, WhatsApp доранд, марҳамат занг бизанед. Офисшон дар метро Водни стадион ай. Офисшон марҳамат кунем бародаро. Албатта мошинаҳои наву замонавӣ дар хизмати шумо ай. Марҳамат танҳо ай шумо занг задан барои гузаштани сарҳад. Дар хизмати шумо ширкати Муҳиддин. боқӣ сарбаланду хонобод бошед, ҳама вақт ҷебакотон пури пул бошад. Зинда бошед.